ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони ютуб канали рӯзномаи хатлон. Нашри навбатии барномаи набзи хатлон аст. манзури шумо ва ман ҳастам дар студия бо шумо набиҷони садаброр ки имрӯз шумораи рақамисаи рӯзномаи хатлонро дар соли 2021 ба шумо маърифӣ мекунам. мутаваҷҷеҳ бошед. натиҷаҳои тараqqиёти иқтисодию шимоии вилояти хатлон дар соли 2021 мусбат арзёбӣ шуда бошад ҳам мушкилиҳо дар баъзе шаҳру навоҳии вилоят ҳанӯз ҳам ҷой дошта барои ислоҳи камбудиҳои норасоиҳо масъулин бояд талоши бештар ба харҷ бидиҳанд. таъкид намуд раиси вилояти хатлон Қурбон Ҳакимзода зимни ҷаласаи ҷамъбастии натиҷаҳои рушди хоҷагии халқи вилояти хатлон. дар давоми ҳафтаи сипаҳригарда раиси вилояти хатлон Қурбон Ҳакимзода баҳри шиносоӣ аз рафти иҷрои дастури супоришҳои роҳбари давлат дар самти истифодаи самараноки обу замин, маъракаи ниҳолшинонии кору фаъолияти боғдорӣ ва аз гармхонаҳо ба ноҳияи Кушониён сафари корӣ анҷом дод. тафсилоти ин ва дигар хабару гузоришҳое ки дар саҳифаи якуми рӯзномаи хатлон ба нашр растааст, мутаваҷҷеҳ бошед. нахуст раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода аз хоҷагии деҳқонии боғпарварии Иброҳим дидан карда ба боғдорон оид ба самаранок истифода бурдани замин суҳбати самимӣ намуданд. хоҷагидорон ба раиси вилоят иттилоъ доданд ки онҳо дар майдони 1 гектару 10 сотиқ боғи мевадиҳандаи себ, олу, бодому гелосро парвариш карданд ки ҳосили хуб ба даст меоранд. ҳамзамон онҳо ба нарм кардану тоза намудани ниҳолон машғуланд ки ин ба фаровон ҳосилии меваҳо мусоидат мекунад. раиси вилоят ба боғдорон дар самти иҷрои саривақтии корҳои боғдорӣ, тоза кардани ниҳолон, истифодаи агротехникаи парвариши ниҳолҳои мевадиҳанда ва зиёд кардани майдони боғҳо дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. Қурбон Ҳакимзода раиси вилояти Хатлон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Кушониён аз хоҷагии ба номи имоми аъзам ки аз ҷониби соҳибкор Бедимоғов давлатёр дар деҳаи баракати ҷамоати деҳоти Навбаҳор бунёд гардидааст боздид намуд. дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Кушониён раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ба аёдати собиқадори меҳнат Файзиддин Раҳматов ташриф оварда аз вазъи саломатӣ ва зисту зиндагии ин марди наҷибу кордон ошно гардиданд. вазир ба мармарӣ омад. вазири кишовардии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода аз комплекси чорводории ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди мармарӣ дидан намуд. 200 хориҷӣ соҳиби иҷозатномаи кор шуд. дар соли 2021 200 нафар шаҳрвандони хориҷии ҳудуди вилояти Хатлон иҷозатномаи барои кор аз тарафи раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Хатлон дода шуд. хабарҳои муҳим дар ҳафтаи сипаришшуда дар саҳифаи якуми рӯзномаи Хатлон зери рубрикаи набзи Хатлон ҷойда шудааст. марҳамат мутолиа кунед. дар шумораи рақами 1 рӯзномаи Хатлон матлаберо бо номи ваъдаҳои раиси 2022 хондам ки баъзе раисони шаҳру навоҳии вилоят бо мақсади огоҳӣ намудани бошандагон чанд ҳадафи амалишавандаро пешниҳод карданд ва ваъда ҳам доданд ки дар соли 2022 онро амалӣ менамоянд. воқеан ҳам ин иқдом боиси дастгирист. дар ин миён раиси ноҳияи Шамсуддин Шоҳин Гулзода Зафар Шамсуддин низ қарор дошт ва оид ба беҳтар шудани сатҳи зиндагӣ сокинон, бунёди кӯдакистон ва литсой барои хонадагони болоёқат ва бунёду аз назодии роҳҳо ваъда додааст. ман ҳамчун сокини ин ноҳия мехоҳам мушкили дигареро ба сами раиси ноҳия расонам ки ба он ҳам таваҷҷӯҳ карда шавад. роҳи ҷамоати деҳоти Чагам ки ин ҷамоатро бо шаҳри Кӯлоб мепайвандад солҳои зиёд ҳамчун осебпазир ҳисобида мешаваду дар пайи омадани селуяш ба хоҷагии халқ исорот мерасонад. матлаб аст ки сокини ноҳияи Шамсуддин Шоҳин Манучер Ҳасанов таҳлилу барои чоп ба рӯзномаи Хатлон пешниҳод кардааст ва ин матлаб дар шумораи рақами 3 ба нашр расидааст ки муҳтавояш чунин аст. Чагам ҷамоате ки дар ноҳияи Шамсуддини Шоҳин ҷойгир аст. роҳи асосияш бо шаҳри Кӯлоб ҳудуди 23 километрро ташкил медиҳад ва хатарҳо дар фасли тирамоҳу зимистон ва баҳор ба сари мусофирону ронандагон бештар мушоҳида мерасад. аз ин роҳи пурпечтоби ноҳамвор сокинони 9 деҳа гузар мекунанд ки инҳо Чагам, Чагами боло ва Чагами поён, Бодомту, Назарбоӣ, Деҳдарозак, Раҳмонобод ва Тошбулоқ мебошанд. ҳоло дар бораи сарсонии ронандагон ва корношоям шудани нақлиёташон чизе намегӯем ки ин мушкилии дигар асту онҳо ҳар сол ва шояд ҳар моҳ андози нақлиёташонро барои истифодаи роҳ диҳанд. пас чаро роҳашон бояд таъмиру созгор набошад? оё инҳо ин ҳақро надоранд? пулро роҳашро пайдо карда месозем. ин суханҳое буданд ки сокинон бо такя аз суханҳои роҳбарони мақомоти болоӣ гуфтанд. мо низ то ҳол умедро накандаем. Алауддин Аблозода ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон имрӯз дар вазифаи сардори риёсати фарҳанги вилояти Хатлон фаъолият дорад. маҳз заҳмату машаққат ва кӯшишҳои беандозаи ӯро мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Боғтар ба инобат гирифта дар соли 2021 ба анвои шаҳрванди фахрии шаҳри Боғтар мушарраф гардиданд.
шакли пурраи мавод дар шумораи зикршуда ва ё шакли видеои он дар ин саҳифа дар ютуб-канали рӯзномаи Хатлон метавонед дастрас намоед. Ахбори криминалии Хатлон: дар Ёву 9 сар чорво дуздӣ карда шуд. 24 октябри соли 2021 аз ҳавлаи як сокини ноҳияи Ёвон 9 сар чорвори майдаи шохдор рабуда шудааст. طبق اطلاع دفتر مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در نتیجه گذراندن چورابینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا جوان 24 ساله ساکن همین ناحیه همچون گمانبر در صادر کار نمودن یک جنایت دزدی دستگیر کرده شد. ضرر رسانیده شده 18000 سوم را تشکیل داده. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. اساس را ربودند. شب 3-4 январи соли 2022 тахминан соатҳои 2:00 шахси номаълум ба роҳи пинҳонӣ аз дохили дукони як сокини шаҳри Бохтар як адад ноутбуки тамғаи асосро дуздиданд. аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. таъсиси нашраи хос барои пирони хирад бо дастгирии раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода моҳи январи имсол дар майдони матбуоти вилоят нашраи нави бо номи Меҳтарони Хатлон зуҳур кард. меҳтарони Хатлон нашрияи шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати вилояти Хатлон маҳсуб гардида ҳар моҳ бо теъдоди 4000 нусха ба таъм мерасад. Саидқул Шомалангзода, муҳаррири Меҳтарони Хатлон гуфт ки ҳадаф аз таъсиси ин нашрия муаррифӣ ва гиромидошти собиқадорони ҷангу меҳнат, таъмини иштироки онҳо дар рушду нумӯ ва ободонию тараққиёти Тоҷикистони азиз, тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ, омӯхтани таҷрибаи бою рангини пирони хирадманд ва ҷавонон мебошад. бо вусъятёбии пандемияи COVID-19 дар ҷаҳон сирояти коронавирус пайваста тағйир ёфта истодааст. ин маънои онро дорад ки хусусияти вирус иваз мешавад ва намудҳои нави коронавирус метавонанд хатари калон дошта, хосияти ба осонӣ аз одам ба одам гузаштан ва ё барои авҷгирӣ ҳолати вазнини бемории инсон боис гарданд. гузориш дар ин хусус. имрӯзҳо ҷомеаи шаҳрвандиро мебояд ки бо мақсади ҳарчи зудтар қатъ гардонидани гардиши коронавирус дар саросари ҷумҳурӣ чорабиниҳои заруриро аз қабили риояи реҷаи ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, безараргардонии дастҳо, гигиенаи ҷамъиятӣ ва шахсӣ, чорабиниҳои карантинӣ, гузаронидани муоинаи тиббӣ ҳангоми воридшавӣ ба ҷумҳурӣ ва даст назадан ба худмуолиҷакуниро риоя намоянд. бозингари португалӣ Криштиану Роналдо дар фикри гузаштан ба дастаи дигар аст. Манчестер Юнайтед интизориҳои бозингари португалиро ки барои ба даст овардани ҷоизаҳо ба Англия омадааст баровардан наметавонад. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи маводҳое ки дар шумораи рақами 3 ба таб расиданд. бинандаи азиз, лутфан маълумот, аксу видео ва аудио дар бораи воқеаву ҳодисаҳо ва масъалаҳои ҳалталаби ҷомеаро тариқи WhatsApp, Telegram, Imo, Viber бо рақамҳои 985 33 33 94 ё тариқи почтаи электронии рӯзномаи Хатлон ба мо ирсол намоед. хайр то дидори навбатии шоду пирӯз ва тансияту хонобод мемонед.